салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз чоршанбе 23 октябри 2024 мебошад ва курси рубли русӣ дар таърихи имрӯз баробар аст ба 109 сомонию 50 дирам. ва имрӯз мо ба шумо якчанд мошин навор кардем ки ҳоло пешкашатон менамоем. мошинҳо нархошон аз 40 000 сомон сар мешаванд ва дар 47 000 дар ин видео як сечка ёфта навор кардагем ки то охира тамошо кунед то бубинед сечкаи 47 000-ро ва ин сечка бо арзон мешавад. дар канали мо обуна шавед, зангларо паш кунед, мо навора сар мекунем. рафтем. бародаро ва хоҳарое ки қадди паст доранд мехоҳанд қадди баланд дошта бошанд, устухонҳои заиф доранд, нохунҳои заиф доранд, дандонҳои заиф доранд, беҳтарин роҳи ҳал ин Uzmax капсула оригинал истеҳсоли Турсия аст ки метавонад ки ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро ҳал кунад. бародаро ва хоҳарое ки Uzmax оригинали истеҳсоли Турсия аз ширкати Шифофармо мехоҳанд заказ кунанд, дар комментария дар омада WhatsApp нависанд, мо WhatsApp-и худро равон мекунем. ва бародаро ва хоҳарое ки дар Москва қарор доранд, мехоҳанд ҳиҷомаи бепули ширкати Шифофарморо ба даст оранд, дар комментария дар омада ҳиҷома нависанд, мо WhatsApp-и худро ба шумо равон мекунем ва адресҳоро ҳатман. Toyota Corolla 4 соли барориши мошин 2016, объем 1.8 дуал. мошин то охири сол документ дорад. оз атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати атрофи мошин, ҳолати баллонои мошин, ҳолати қафои мошин, ози ҳолати салони мошина нишон медиҳем. марамат ҳолати салони мошин, коробка автомат, климат контрол, мультирул. Opel Duty соли барориши мошин 2000, объеми мотор 1.8-16. марамат ози атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати баллонои мошин, ҳолати қафои мошин, марамат ҳолати салони мошин, кожни чихол, коробка механик. нархша чанда гуфти ака? нархи мошин 48 000 сомон. муомила дора ака? бо муомила дора. документош чанд хай акаҷон? як ду моҳи дига ҳуҷҷат дора мошин. соли барориши мошин 2006, объеми мотор 2.4. мошин яксола ҳуҷҷат, як умра утилизатсия дора. мошин бензини холия, газ надора. ози атрофи мошина нишон медиҳем. марамат атрофи мошин, ҳолати баллонои мошин, мерем қафои мошина мебинем. қафои мошин, марамат ҳолати атрофи мошин, ози ҳолати дохили мошина мебинем. нархи мошина чанд гуфтен ака? нархи мошин 80 000 сомон. муомила дора ака? бо муомила дора. Hyundai Sonata соли барориши мошин 2011, объеми мотор 2.4 гибрид. ози атрофи мошина нишон медиҳем. марамат ҳолати атрофи мошин, атрофи мошина дидем. ози ҳолати дохили мошина мебинем. ҳолати салони мошин, мультирул, коробка автомат,
старт стоп, климат контрол. Мошини 110,000 бо муомила дорад. Я бор дигар рақамои телефонатонро бигӣ накард. Opel Astra G, соли барориши мошин 2001, мотор 1.8 қаврға. Мошин 4 моҳ ҳуҷҷати солона дорад ва 10 моҳи дига ҳуҷҷати танировка. Ҳозир атрофи мошина мебинем. ҳолати атрофи мошин, ҳолати баллонои мошин, рамат, ҳолати қафои мошин. ҳозир ҳолати салони мошина мебинем. марамат, коробка механик, мультирул, климат контрол ва потолоки мошин аликантара. ногуфта намона ки мошина кондисионерш ҳам кор мекунад. нархи мошин 72,000 бо муомилаи хуб дорад. Opel Astra G, соли барориши мошин 1999, мотор 1.616. мошин 8 моҳ ҳуҷҷати солона дорад. ҳозир атрофи мошина мебинем. марамат, ҳолати атрофи мошин, ҳозир ҳолати салони мошина мебинем. марамат, коробка механик. нархи мошин 54,000 бо муомила дорад. рақамҳои соҳиби мошин: Opel Caravan, соли барориши мошин 1997, объёми мотор 1.6 простой, мошин газу бензин, то моҳи январа ҳуҷҷати солона дорад. ҳозир атрофа мебинем. марамат, марамат, ҳолати қафои мошин, ҳолати атрофи мошин, марамат, коробка механик, мошин люк дорад. ҳолати салони пеши мошин, аккумулятор нав аё? Аккумулятори нав, мошин чӣ хеле ки гуфтем газу бензин. нархи мошин 40,000 сомон бо муомила дорад. Mazda 5, соли барориши мошин 2009, объёми мотор 1.6 себ. мошин бензини холӣ. ҳозир атрофи мошина нишон медиҳем. ногуфта намонад ки мошин ҳуҷҷати солона надорад. ҳозир атрофи мошина нишон медиҳем. марамат, атрофи мошин, як бори дига дурӣ нишон медиҳем мошинаро. дохили мошина мебинем. марамат, марамат, ҳолати салони қафо, марамат, ҳолати салони пеши мошин. ҳозир ҳолати мотори мошина нишон медиҳем. шуштаги тозак. нархи мошин 60,000 муомила дорад ка? Мошин бо муомила дорад. Mercedes H-ка, соли барориши мошин 1995, объёми мотор 1.8. ҳуҷҷатош чӣ хеле ка? ҳуҷҷати солона надорад мошин. мошина учёт снимат кардагӣ. мошина нав хадавой кардагиам.
ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. باز حالت بالون ها را میبینیم. حالت بالون های ماشین، حالت اطراف ماشین را میبینیم. مرامت حالت اطراف ماشین، кожный салон, коробка механик. нархи мошин 47000 бо муомила дора. рақамҳои телефони соҳиби мошин. мошинаи шаҳри ваҳдатай. Opel Astra 8. соли барориши мошин 2008. объёми мотор 1.8. мошин ҳуҷҷати солона дора, нав ҳуҷҷат кардагиам. маромад ҳолати атрофи мошин, бози атрофи мошина нишон медиҳем. маромад ҳолати қафои мошин, бози ҳолати салони мошина нишон медиҳем. мошин коробка автомат, мультирул, обогрев сидений ва климат контрол ҳам дора. мошин панорама, потолоки мошин панорама. нархи мошин 65000 муомила дора. мошин бо муомила дора. рақамҳои